71% ки дар система сабти ном шудагиянд шаҳрвандии Русияра доранд. Дар ҳолати қонунӣ кор кардани ту ягон мушкилӣ намешавад. Дар ин ҳолат қонуни мобилизатсия барои даъваткунӣ ба артиши Русия дар ҳамунҷа ҳамун варақаҳоро тақсимшон кардесиям, просто ки бихонанд ва ҳавасмандшон кунанд. Ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Тамошобинони азиз, ҳатман дар видео лайк монда то охирша тамошо кунен, ба саволҳои хитон ҷавоб мегирен. Конкурси наве ки дар канали ма сар шид, камтарак дар бораш маълумот медиҳем. Дирӯз старти конкурси бозии Lexus буд. Нафарҳое ки мехоҳанд аз ҳамин конкурси нави ма билет харидорӣ кунанд, нархи як дона билет 250 рубла дар бар мегирад. Касое ки тамошо кардесен, ҳаракат кунен, бидроен яктаи билет бихарен, беҳад зур мешавад. Номерои WhatsApp ки дар рӯи экран дидесен, дар ҳамин номерои WhatsApp картаи Сбербанкам ҳастай. Карта ба номи Мунис меброяд. Сумта мепартои чек тароӣ мекунӣ, билети ту миёяд. Ҳамагӣ 75 дона призай, 5 та мошинай. Як Camry 2, як Camry 3, як Corolla 3, я Lexus 350, я 015. Ҳаракат кунен, билет бихарен, мо бозира нав сар додагем. Дар Москав ҳазорон ронандаи муҳоҷир аз Тоҷикистон шаҳодатномаи рақамӣ дастрас намуданд. Низоми наве ки дар минтақа ҷорӣ шудааст, назорат мекунад ки ронандагони нақлиёт аз меъёр зиёд кор накунанд, аз муоинаи тиббӣ сари вақт мегузаранд ва ғайра. Беш аз 300 000 ронанда дар Москав ва вилояти Москав дар низоми мониторинги таксиҳо шаҳодатнома гирифтанд. Дар Подмосковӣ ва шаҳри Москва 300 000 таксиста шаҳодатномаи мониторингӣ доданд ки ба воситаи ин метавонанд назорат кунанд ана ҳамон ронандаҳоро, ки аз вақти соате ки ширкатҳо муқаррар кардагиянд зиёд кор накунанд ё аз муоинаи тиббӣ тез гузаронида шаванд. Дар ҳолати зиёд кору фаъолият кардан ё аз муоинаи тиббӣ нагзаштан приложениеро хомӯш мекунанд ё ин ки ҷарима таъин мекунанд. Шумораи ронандагоне ки дар системаи таҳлилии ронандагони таксие ки дар минтақа ба қайд гирифта шуданд хеле зиёд мебошад. Гуфта мешавад тақрибан 71% ронандагон дар ин система сабтиномшуда шаҳрвандони Русия мебошанд. 71% ки дар система сабтином шудагиянд шаҳрвандии Русияра доранд ва остальни шаҳрвандони хориҷӣ мебошанд, аз ҷумла шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон. Бояд қайд намуд ки низоми ҷорӣ карда назорат мекунад ки ронандагон аз ҳад зиёд кор накунанд, онҳо аз муоинаи тиббӣ гузаранд, инчунин тамоми ҳуҷҷатҳои заруриро сари вақт ба расмият дароварда ҷаримаҳоро пардохт намоянд. Аз соли 2021 ин қонун дар Москва ба имзо расидагӣ буд, вале ба қайдгирӣ аз ҳамин сол иҷозат дода шуд ва таксиҳо аллакай худшона ба қайд гирифтесиянд. Акнун ронандагоне ки айди рақамӣ надоданд дигар фармоиш намегиранд. Ронандагоне ки айди рақамӣ надоранд ба худшон дар ширкат муроҷиат кардагӣ нестанд дар ҳамин мавзӯъ, дигар ба ваё закас наметиҳад ширкат. Тамошобинони азиз, ба қисми хондани комментарияҳо мегзарем. Доруҳои табиӣ аз ширкати Шифофармо барои шумо. Инчунин доруҳо барои зиёд кардани риш ва мӯйсар. Инчунин доруҳо барои нест кардани простатит ва зиёд кардани қувваи мард. Доруҳо барои нест кардани сангу намаки гурда. Ба рақамҳои рӯи экран дар тамос бошед. Инчунин нафарҳое ки мехоҳанд ҳиҷомаи бепул кунанд, шумо ҳам муроҷиат кунед. Беҳрӯз намисонда. Ассалому алайкум. Ака дар аэропорти Казан вақти омаданам ҳуҷҷатгузорӣ карданд. Административни правонарушение заданд. Адресома гирифтанд. То ҳозира наомадаистай ҷавобаш. Чӣ хеле фаҳмем ки штраф карданд ё ин ки не. Рафта ба ана ҳамон коркунои таможни аэропорту муроҷиат мекунӣ, агар ки олиам дар Россия бошӣ ё ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон бошӣ ва просто ки ту бихоҳӣ проверка кунӣ ки тура запрет кардиян ё ки штраф кардиян, аз ҳамин ҷумҳурии Тоҷикистон ҳам метавонӣ ки дар аэропорт рафта муроҷиат кунӣ ва проверкаш кунӣ. Ашур нависонда. Ассалому алайкум. Ака зинда бошӣ. Насиб 5-6 рӯз баъд Россия мерам. Гражданини РФ мебошам. Маҷбуру мекунанд границада барои хизмат. Пешакӣ раҳмат. Дар ин мавзӯъ ман ҳеҷ чиз гуфта наметавонам ва дирӯз як видео кардам, ҳамаша фаҳмондам. Касое ки дар Россия қарор доранд, худшон хубтар нақсар медонанд ки киёра маҷбура ки ба артиши Русия бурдесиянд.
исмоилҷон нависонда: ассалому алайкум, акаи Шормон, ма вайни билети российский дорам. Тоҷикистон бурам хизматум мебарам. Дар Россия хизмат карда бошӣ, дар Тоҷикистон ба хизмат даъват намешавӣ. Яъқуб нависонда: ассалому алайкум, дар Тоҷикистон соҳибкор шудан ғайри қонунӣ аст. Мисол ман ҳамчун як дукондор, як мақомот маро ҷарима кунанд, дар як сол як бори дигар мақомотҳо ҷарима карданашон мумкин аст. Дар ҳамин савол ҷавоб медодем. Дар ҳолате ки ту ҳамчун соҳибкор кору фаъолият мекунӣ, дукон дорӣ ё ки ба ягон кори дигар машғул мешавӣ, дар ҳолати қонунӣ кор кардани ту ягон мушкилӣ намешавад. Ту дар инҷа нависондаи ки соҳибкор шудан ғайриқонунӣ аст. Соҳибкор шудан ғайриқонунӣ нест, дар ҳоле ки ҳамаи ҳуҷҷатҳои ту дуруст бошад. Агар налоги давлата пардохт кунӣ, ҳамаи ҳуҷҷатҳои ту сари вақт тахт шидагӣ бошанд, ҳеҷ кас тура ғам наметиҳад. Абдуллоҳ нависондаи: бародар, чӣ ба саволумда ҷавоб наметиҳед? Илтимос ҷавоб диҳед. Ман 18 сола ҳастам, гражданини Россия. Мара дар Россия ба хизмати ҳарбӣ ҷалб мекунанд ё не? Ё ки аз 21 солагӣ шидагӣ хизмат? Пешакӣ раҳмат. Аз 21 солагӣ шидагӣ нест, ягон тағйироти иловаҳо ворид шидагӣ нест. Оиди даъват кунӣ ба артиши Русия. Чӣ хеле ки пеш буд, ҳамон хеле ӯз. Сайфулло нависондаи: конкурсда гап нест братан, сарбаланд бошӣ, иншаллоҳ дастгирӣ мекунем. Ман боварӣ дорам ки шумо мара дастгирӣ мекунед ва ман аз ҳамаи шумо миннатдорам, гапто надорам. Ҳамин дастгирие ки мара кардесен, ман беҳад миннатдорам ва хирсанд шидагӣ. Далши болши ҳаракат кунед ва дастгирӣ кардан мегиред. Давлат нависонда: ассалому алайкум, ака ман шаҳрвандии Русияро дорам ва дар қайди ҳарбӣ ҳастам ва билети ҳарбиам дорам. Хизмат кардагӣ нестам, аммо мара мебарам. Дар учоти военӣ ки бошӣ, мақсад шаҳрвандии Русияро дошта бошӣ, дар ин ҳолат қонуни мобилизатсия барои даъваткунӣ ба артиши Русия ба ту тааллуқ дорад. Обидов нависондаи: ака бо вид на жительство мебаранд хизмат? Ҳозир бе вид на жительству, бе гражданству, бе ҳичрам ба артиш даъват кардесиян. Ман ба ҳамин хотир доим ба шумо мегӯям ки ба ҳеҷ куҷо сафар накунед ва бо эҳтиёт бошед. Сулаймон нависондаи: ака регистратсияи мара 2 рӯз гузашт, мара штраф мекунанд ё не? Пешакӣ раҳмат. Агар ки дар ягон ҷо бихапанд, штраф не, депортут мекунанд. Яъне ки видварениро дар назар дорем. Видварени ва депорт ҳардуш як чиз аст, просто ки солҳош камтар аст. Автор нависондаи: бародар, ӯ повисткаҳоро маҷбурӣ метаванд дар мигрантҳо. Дар ҳар куҷое ки мигрантҳо бисёр гашту гузор мекунанд, мисол дар бозорҳо ё ки дар масҷидҳо, дар ҳамунҷа ҳамун варақаҳоро тақсимшон кардесиянд, просто ки бихонанд ва ҳавасмандшон кунанд. тамошобинони азиз, видеоро ҷамъбаст мекунем то барномаҳои оянда. Худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.